ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. духтаро, имрӯз ман хостам пироги бо себ тайёр кунам. барои мо дар кор аст 2 дона тухм, разлихли тел, 1 стакан шакар, 1 стакан орд ва 5-6 қошуқи дига равған дар кораи, 1 қошуқи калони дига сметана. ҳозир ҳамаша духтаро дар инҷа мебинед шумо. бениҳоят пироги бомазза мешавад, пироги мулоим мешавад. имрӯза влог бо ман бошед духтаро. ҳозир шакарро меандозем ва камтар лад мезанем то сафед шиданаш. баъде ки сафед кишид шакари мо бо тухм, равған ҳамроҳ мекунем. разлихли тел медозем. разлихли тел набошад, 1 қошуқ сода медозем духтаро. камтар намак ҳамроҳ мекунем. ҳамашам хелат мезанем ва 1 қошуқи калон сметана ҳамроҳ мекунем. 1 стакан орд ҳамроҳ мекунем. ба ҳамин хамири мо тайёр духтаро. иҷа духтаро ма 3 та 4 та себ истифода мебарем. вобастаи калону майда буданаш. ма 1 дона себи дигара пӯст кардам, 4 кунҷа реза кардам барои дарони хамир дигароша боша бо шакли ҳамихи дарозрӯяк реза кардам. дар қолаб духтаро ма коғази махсус мондам. камтар равған мешакем. баъди равған ки шакидем, хамира нисфиша рехтам. нисфи хамирда себора ма якҷоя карда будам, дар мобайниш рехтам. мондаги хамири дигара аз болош мерезем ҳамаша. баъд себҳои реза кардагимона гирд ба гирд мечинем. шакли гулбарӣ мешавад. духтаро, шумо агар себи сирх истифода баред, боз ҳам гулаш маълум меша, хушрӯ метобад. иҷа духтаро ма себа реза кардам. себама тунуктар реза кардам барои ҳамо яхелаш ғалтидан. шумо метавонед ки себа камтар ғалстар реза кунед, боз ҳам хушрӯтар мешад, дар ҷош меистад. намехе ҳамаша духтаро бо ҳамин тарз себора чиндем. болошда камтар шакар мечӯшем ва дар ҳарорати 180 градус 40 минута пироги мо тайёр шид. духтаро бениҳоят бамазза мешавад, мулоим меояд. баъде ки гирифтен шахна кишид, камтар сахарни пудра мечӯшем дар болош.
ҳатман духтаро тайёр кунед, фикрҳои худтонро нависен ки шумо тайёр кардагин, и пирока ёки тайёр накардагин, шумода маҳқулай, мада бениҳоят маҳқул шид. иҷа духтаро пирока намхе баридам, беҳад мулоим омадагай. ҳатман духтаро тайёр кунед, боварӣ дорам ки ба шумо маҳқул мешавад. برآمدیم استا خونه رفتیم. امروز هوا به نهایت هوای خوش رو کرده. بچه جونای من قطعی ما هم با وقت چی خوردستی؟ چیپس؟ خوردستی احمد جون سلام بگو. سلام. خیلی ما خونه میریم.